сархати хабарҳо. ҳушдори кумита аз омадани борону сел. 100 миллиард рубл ба ширкатҳои ҳавопаймоӣ. Нархи парвоз аз Русия арзон мешавад. пардохти садҳо ҳазор пули муҳоҷирон аз сӯи корфармо. дуруд бинандаи азиз, бароятон як рӯзи хуштаманно дорем. Навиди бомдодӣ аст ки аз душанбе тақдиматон мешавад. имрӯз 22 апрел аст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи Тоҷикистон аз номусоид боқӣ мондани вазъи ҳаво то охири ҳафта хабар додааст. ин кумита аз ширкатҳои сайёҳӣ ва шаҳрвандон хостааст ки дар ин рӯзҳо аз рафтан ба назди обанборҳо, хатсайрҳои сайёҳӣ ва сайру гашт дар кӯҳҳо даст кашанд. ҳамчунин кумита аз аҳолӣ даъват мекунад ки то ҳадди имкон дар чунин рӯзҳои борониву хатаровар аз сафар аз тариқи роҳҳои кӯҳиву ағбаҳо рафтан ба ҷамъоварии гиёҳу ҳезум, замбуруғ, моҳидорӣ ва шикор худдорӣ намоянд. ин ниҳоят мегӯяд бояд сокинон ҷӯйбору селроҳаҳоро ки аз ҳар гуна партов пур шудааст пок кунанд, то об маҷрои худро дигар накунад ва вориди ҳавлиҳо нашавад. вазорати мудофиаи Туркия рӯзи 21 апрел изҳори омодагӣ кард ки таҷрибаи худро дар масъалаи амнияти марзҳо ва мубориза бо терроризм бо Душанбе дар миён гузорад. ин изҳорот пас аз мулоқоти вазирони дифои Тоҷикистону Туркия Шералӣ Мирзо ва Хулуси Акар дар Туркия баён шуд. ду тараф санадеро ҳам имзо карданд. дар изҳороти вазорати дифои Туркия гуфтанд тақвияти ҳамкориҳои ду кишвар дар бахши омӯзиши низомӣ зарур аст. Тоҷикистон бо Афғонистону Қирғизистон ва Чину Узбекистон ҳаммарз аст. солҳои охир бештари даргириҳо дар сарҳад бо Қирғизистон рӯй медиҳад. ду тараф дар моҷарои хунрезӣ якдигарро гунаҳгор мекунанд. яке аз муноқишаҳои хунин байни ду кишвар рӯзҳои 28-30 апрели соли 2021 рӯй дод ки дар натиҷа ба гуфтаи мақомоти қирғиз аз он тараф 36 нафар ва аз Тоҷикистон 19 нафар кушта шуданд. даҳо тани дигар аз ҳар ду тараф ҷароҳат бардоштанд. Тоҷикистону Қирғизистон беш аз 970 километр сарҳад дорад. то ин дам 664 километри он мувофиқа шуда 308 километри дигар боқӣ мондааст. сарвазири Русия Михаил Мишустин гуфт ҳукумат ба ширкатҳои ҳавопаймоии Русия 100 миллиард рубл барои қисман ҷуброни парвозҳо дар дохили кишвараш хоҳад кард ва аз вазири нақлиёт хостааст ки ин масъаларо таҳти назорати шахсии худ бигирад то ин барнома хуб иҷро шавад. дар ҷаласаи ҳукумат ӯ таъкид кардааст ки девони вазирон чораҳои дастгирии нақлиёти ҳавоиро дар баробари таҳримҳо идома медиҳанд, зеро соҳа ба маҳдудияту мамнуниятҳои ҷиддӣ аз ҷумла дар робита ба таъмини қисмҳои эҳтиётӣ ва нигаҳдории ҳавопаймоҳо дучор шудааст. Мишустин гуфтааст ки ин таъбир аз ҳамин моҳ ба кор шурӯъ мекунад ва то моҳи октябр идома хоҳад кард. сарвазири Русия умедворӣ кардааст ки ин тасмим намегузорад то нархи чипта дар парвозҳои дохилӣ гарон шавад. дар ҳоли ҳозир ба Тоҷикистон 4 ширкати ҳавопаймоии русиягӣ парвоз мекунанд. моҳи феврал қимати билетҳои ин ширкатҳо якбора ба таври бесобиқа боло рафт ва Аҷонсии авиатсияи граждании Тоҷикистон аз онҳо хоста буд ки нархҳои собити худро пешниҳод кунанд. дар ҳоли ҳозир нархи билети самти Тоҷикистон тақрибан 10 000 рубл мебошад, аммо қимати билети сафар ба Русия гаронтар аст. намояндагии вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолии Тоҷикистон дар Русия мегӯяд дар 3 моҳ бештар аз 2 миллион рубли муҳоҷиронро ки корфармо пардохт накарда буд баргардониданд. ин вазорат хабар додааст ки дар пайи шикояти муҳоҷирони тоҷик ба намояндагии онҳо дар Русия бо раҳбарони ширкатҳои сохтумонӣ дар тамос шуда масъалаи пардохти музди меҳнати муроҷиаткунандагонро баррасӣ намуданд. намояндагӣ ба муҳоҷирони меҳнатӣ тавсия медиҳад ки пеш аз оғози фаъолияти кор бо корфармо ҳатман шартномаи меҳнатӣ ба имзо расонида як нусхаи аслии онро дар худ ва нусхаи дигарро ба шуъбаи минтақавии полис оид ба масъалаи муҳоҷират супоранд. таъмини нафарони нобино ва сустбин бо китоб ва лавозимоти хониш то ҳанӯз ҳам мушкили соҳаи маорифи Тоҷикистон боқӣ мондааст.
از 1600 نفر نابینای تا سن 8 ساله در تاجیکستان تنها نصف آنها به تحصیل فرا گرفته شدند. سازمان یوسید اخیراً نزدیک به 1000 نسخه کتاب درسی برای زینه ابتدایی از صنف 1 تا 4 هم با حروف برایل و هم حروف سیریلیک حجماً کلان به کودکان سستبینی ولایت ختلان تقدیم نمود. همکارمان محمد وفا رضازاده بعد از دسترسی خوانندگان به این کتاب‌ها از شهر بختر گزارش آماده نموده است که با هم می‌بینیم. راضیه بابای و امروزها خوشحال است. در تلاش‌هایش برای دسترسی نورسان نابینا و سوزبین به تحصیل پیشرفت حاصل گشته است. این آموزگار در شهر بختر از 1 سال به این سو برای گرفتن کتاب خط برایل به مقامات دولتی مراجعت میکرد، ولی سازمان یوسید به او خبری خوش رساند. گفتن که معلم به نزدیکی کتابتون میبیاید، الکی چاپ شده است یک قسمتش. باور کنید که من از خرسندی را یک چشیدم که یک دشواری از همه کلان این که کودک ها کتاب ندارند. وقتی که کودک کتاب نداشته باشد خوانده نمیتوند. خوانده نتواند، نوشته نمیتواند. نزدیک به 1000 نسخه کتاب درسی برای زینه ابتدایی از صنف 1 تا 4 هم با حروف برایل و حروف سیریلیک حجماً کلان برای کودکان سوزبین آورده شده است. این کودکان در حال صاحب کتاب شدند که ابتدا تأسیس صنفخانه آنها کار آسانی نبود. آن نتیجه تلاش‌هایی بود که 3 سال ادامه کرد. دشواری تحصیلات خانگی را سر گذراندم. میدونستم که کودکانی هستند که به مکتب جلب کرده نمیشوند. تلاش کردم که در مؤسسه عمومی صنف اینتگراسیونی میگن خیلی صنف‌ها را شویم. عذاب بسیار هم کشیدم. شکر میکنم که امروز بچه‌ها آماده میخوانند. این یگانه صنفخانه در وادی وخش است که شماری از کودکان نابینا و سوزبین را فرا گرفته است. با امید آنکه روز همه نورسان دارای ویژگی‌ها تحصیل کرده توانند. تحصیل آموزش من بسیار خوب است و من خرسندم که به مکتب آمده تحصیل میکنم. امکانیت به ما هست ولی راههای ما دور است و ما روزهای می شود که ما یعنی نمیتوانیم آمده. اینجا از صنف 1 تا 4 نزدیک 10 نفر تحصیل میکند. یک مشکلی آنها دوری راه است که اکثر کودکان را از تحصیل دور کرده است. 10 سال پیش برای راضیه تأسیس صنفخانه مخصوص یک آرزو بود که حالا عملی شده است و آنها به آینده خوشبین هستند. در تاجیکستان 1648 نفر نابینای تا سن 8 ساله بوده است که تنها 733 نفر آنها به تحصیل فرا گرفته شدند. آنها از کمبود کتاب‌ها به خط برایل و دیگر واسطه‌های تعلیم شکایت می‌کنند. مقامات و حتی بخش ختلانی تشکیلات جمعیتی نابینایان تاجیکستان حاضر نیستند که در مورد شرایط تحصیل این قشر اهالی صحبت کنند یا آمار دهند. بخش یک روزی تاریخ را همکارم خیرامان بقازاده تقدیمتان می‌کند که مهمترین تحولات تاریخی 22 اپریل را فرا می‌گیرد. 22 апрели соли 1870 Владимир Ленин таваллуд шудааст ки ӯро доҳии болшевикҳо ва асосгузори ҳукумати иттиҳоди шӯравӣ меноманд. Ленин 53 сол умр дид ва то имрӯз яке аз баҳсбарангезтарин шахсиятҳо дар таърихи ҷаҳон ба шумор меравад. ҷонибдоронаш ки дар Тоҷикистон ҳам кам нестанд, ӯро ҳомии адолати иҷтимоӣ ва бенавоён, муборизи зидди низоми шоҳигарӣ меноманд. мухолифонаш исми Ленинро дар қатори ҷаллодони қарни 20 ёд мекунанд ки инқилоби олуда ба хуни болшевикии соли 1917 дар Русия раҳбарӣ карда қаламравҳои Осиёи миёнаро ҳам ба ҳудудҳои Федератсияи Русия ҳамроҳ намуд. 22 апрел рӯзи замин таҷлил мешавад ки соли 1970 ба хотири ҳифзу нигаҳдории сайёра аз таъсири гармоиши иқлиму нобудшавии растаниву ҷонваронаш таъсис гардид. фаъолони муҳитзистӣ дар Тоҷикистон ҳам ҳар сол дар ин сана даъват мекунанд ки мақомот ва аҳли ҷомеа бештар дар фикри ҳифзу нигаҳдории табиат ва олами наботот бошанд, то ки дар пай рушди саноат ва иқтисод сайёраи замин бо фоҷиа рӯбарӯ нашавад.
22 апрели соли 1957 зодрӯзи Сурайё Қосимова овозхони маъруф ва ҳунарпешии халқии Тоҷикистон аст. Қосимова бештар бо иҷрои сурудҳои мардумӣ маъруф шуд. Таронаҳои Гули бодом, Дидори ёр, Бигзоргирӣ ҳам шӯҳрат ёфта, таронаҳояш ба хазинаи тиллоии мусиқии Тоҷикистон ворид гаштанд. Ҳамчунин дар як қатор намоишномаҳои театрӣ ҳам нақш офаридааст. духтарони ӯ Шабнам ва Фарзона ҳам овозхон шуданд. қурби рубли русӣ дар баробари пули миллии сомонӣ мисли чанд рӯзи ахир бетағйир аст. Субҳи имрӯз дар бонкҳои тиҷоратии Тоҷикистон 1000 рубли русиро аз 140 то 152 сомонӣ иваз мекунанд. қурби 100 доллари амрикоӣ нисбати ҳафтаи гузашта каме поин рафта баробари 1220 то 1245 сомонӣ аст. аммо қурби расмии муқарраркардаи Бонки миллӣ барои имрӯз 22 апрел каме фарқ дорад. навиди бомдодиро инҷо ба поён мебарем. матлабҳои бештарро дар сомонаи радиои Озодӣ ва саҳифаҳои он дар шабакаҳои иҷтимоӣ пайгирӣ кунед. хайру хушна мекунем ва барномаҳои дигари моро мунтазир бошед.